ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Арманд Сарукян боварӣ дорад ки рақиби худ Чарлз Оливейраро ба нокаут равон мекунад. ма беҳтарин ҷангвари ин дивизионум ва ма ин чизро дар турнири UFC 300 нишон медиҳам. ма ҷангвари ҳаматарафаам ва ҳама корро карда метавонам. ма бо Оливейра дар греплинг ва дар зарбазанӣ қувваозмоӣ карда метавонам. ма ба худ пурра боварӣ дорам. пеш аз ҷанг бо Дариуш ман гуфта будам ки ӯро ба нокаут равон карда баромади беҳтарин нишон медиҳам ва ман ин корро дар муҳориба зидди Оливейра такрор кардан мехоҳам. ман ният дорам ки ӯро ба нокаут равон карда соҳиби бонус ва муҳорибаи унвонӣ шавам, чунки вақти ман омадааст. Дана Вайт гуфт ки касе ки дар ин ҷанг ғолиб шавад барои камарбанд меҷангад. ӯ ин суханҳоро гуфт, пас ҳамаи кор ҳамин гуна мешавад. ман Оливейраро ба нокаут равон кардан мехоҳам. лекин агар ман ӯро бо тариқи усул шикаст дода тавонам, пас мураббии ман оид ба греплинг хеле хурсанд мешавад. мо бо ӯ тамрин карда техникаҳои навро омӯхта истодаем ва барои Оливейраро бо тариқи усул шикаст додан омода шуда истодаем. муҳорибаи маро тамошо кунед, чунки ин беҳтарин муҳориба мешавад ва шумо ин муҳорибаро як умр ба ёд меоред, гуфтааст Арманд. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Арманд Сарукян ва Чарлз Оливейра аллакай рӯзи 14 апрел дар турнири UFC 300 баргузор мегардад. ҳам Арманд ва ҳам Оливейра ба ин муҳориба баъди ғалаба зидди Бенил Дариуш мебароянд ва аз рӯи суханҳои Дана Вайт ғолиби ин муҳориба рақиби навбатии чемпион Ислам Махачев шуда метавонад. лекин худи чемпион ният дорад ки пеш аз муҳориба бо ғолиби Арманд ва Оливейра бо дастин поре муҳориба гузаронад ва сабабашро фаҳмонд. шаби гузашта яке аз мухлисон дар Твиттер ба Ислам Махачев муроҷиат карда чунин суханҳо навишт: бародар, Ҷастин чанд муддат пеш Париеро ба нокаут равон карда буд. чаро ки ту зидди шахсе ки Париеро ба нокаут равон карда буд ҷангидан намехоҳӣ? ё ин ки чаро ғолиби муҳорибаи Арманд ва Оливейраро интизор намешавӣ? онҳо ҳардуяшон аз дастин дида зиёдтар сазоворанд, навиштааст ин мухлис. ва Махачев дар ҷавоб ба ӯ навишт ки ман танҳо ҷангидан мехоҳам бародар, дигар интизор шудан намехоҳам, навиштааст Махачев. ва дӯстон, аз ин ҷо бармеояд ки суханҳои Дана Вайт ки гуфт ки Махачев осеб дорад ва баромад карда наметавонад дурӯғ будааст, чунки чӣ гуна ки мебинем худи Ислам Махачев барои муҳориба омода аст. шаби гузашта топови ҷангвар ва финалисти гран-при вазни ним вазни ACA Фаридун Одилов гуфт ки дар муҳориба зидди топови ҷангвари UFC Шавқат Раҳмонов чӣ гуна иштибоҳҳоро карда буд. дар ин кор ман танҳо худамро гунаҳгор мешуморам. ман ягон касро гунаҳгор кардан намехоҳам, чунки ман худам ин муҳорибаро дар 9 рӯз қабул кардам. ман танҳо вазн кам кардам, тамоман омода нашудам. ин якум. дуюм ин ки ҳамон вақт ман дар сохтмонҳо кор мекардам. ҳамон вақт муҳорибаҳо на он қадар зиёд буданд. барои ҳамин ин танҳо иштибоҳи ман буд. агар ки ман омода шуда ба муҳориба мебаромадам, пас натиҷаи ин муҳорибаро дар дасти доварон мегузоштам, гуфтааст Одилов. дӯстон, бояд қайд кард ки айни замон Шавқат Раҳмонов рекорди бебоғ дошта яке аз довталабон барои камарбанди вазни ним миёнаи UFC аст ва Фаридун Одилов ягона ҷангваре ҳаст ки Шавқатро ба нокдаун равон кардааст ва қариб буд ки ӯро шикаст медод ва Фаридун ҳамаи ин корро беомодагӣ карда буд. акнун тасаввур кунед ки худи ҳозир муҳорибаи онҳо чӣ гуна мегузашт. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.